дар ҷаҳони пуртазоди имрӯз сайёҳии варзишӣ ҳамчун як ҳодисаи ҳаяҷонбахш ва даромаднок зуҳур кардааст, ки на танҳо дили миллионҳо нафар сайёҳро тасхир мекунад, балки иқтисоди кишварҳоро низ ба пеш мебарад. ин соҳа, ки ҳанӯз чанд даҳсола пеш ҳамчун як нави истироҳати дӯстдошта шинохта мешуд, ҳоло ба як саноати бузурги ҷаҳонӣ табдил ёфтааст, ки солона триллионҳо доллар даромад ба бор меорад ва ҳамчун муҳаррики рушди устувор дар кишварҳои пешрафта ва рушдкунанда амал мекунад. тасаввур кунед, ҳазорҳо нафар аз гӯшаҳои гуногуни дунё ба кӯҳҳои барфпӯш, уқёнусҳои ҳаяҷонбахш ё ҷангалҳои сарсабз ҳаракат мекунанд, то адреналинро эҳсос кунанд, саломатиро беҳтар созанд ва таассуроту таҷрибаҳои фаромӯшнашаванда бардошт намоянд. ин на танҳо варзиш, балки як тарзи ҳаёти фаъолу солим аст, ки иқтисоди маҳаллиро пурқувват мегардонад, ҷойҳои корӣ эҷод мекунад ва фарҳангу миллатҳоро бо ҳам мепайвандад. мувофиқи маълумотҳои байналмилалӣ, бозори ҷаҳонии сайёҳии варзишӣ дар соли 2025 ҳудуди 77,29 миллиард доллари амрикоӣ даромад ба бор овардааст ва пешбинӣ мешавад, ки дар соли 2026 ин рақам бо суръати рушди солонаи 11,79% ба 813,38 миллиард доллар мерасад. ин оморҳо аз манбаъҳои боэътимоди ҷаҳонӣ гирифта шудаанд ва нишон медиҳанд, ки ин соҳа на танҳо пас аз пандемия барқарор шудааст, балки бо суръати баланд боз ҳам рушд дорад. дар ҳаҷми умумии сайёҳии варзишӣ қисми зиёди хароҷотҳои хатсайрҳои сайёҳиро ташкил медиҳад. мувофиқи гузоришҳо, он 10% хароҷоти умумии саноати сайёҳии ҷаҳониро дар соли 2025 таъмин кардааст. хусусан намудҳои зимистонаи сайёҳии варзишӣ аз қабили лижаронӣ, сноуборд, кӯҳнавардӣ, конкибозӣ дар ях ва ҳатто сайёҳатҳои зимистонаи экологӣ ҳамчун як бахши муҳими ин бозорро ташкил медиҳанд. ин намудҳо на танҳо варзишгарони касбиро, балки оилаҳо, дӯстдорони табиат ва ҳатто онҳоеро, ки мехоҳанд аз ҳаёти ҳаррӯзаи пурғавғои шаҳр истироҳат намоянд, ҷалб мекунад. дар баробари лижаронӣ инчунин сноуборд ҳамчун як нави ҳаяҷонбахш хусусан барои насли ҷавон ҷолиб аст ва мувофиқи таҳлилҳо он ба афзоиши даромади маҷмӯъаҳои варзишии зимистона мусоидат мекунад. кӯҳнавардӣ дар муҳити барфпӯши кӯҳ бо пойафзолҳои махсус барои онҳое ки мехоҳанд табиатро бидуни таҷҳизоти мураккаб кашф кунанд имкониятҳои нав эҷод мекунад ва ин намуд дар минтақаҳои кӯҳӣ ба рушди сайёҳии устувор мусоидат менамояд. ҳамчунин конкибозӣ дар ях ва сайёҳатҳои зимистона бо барфгардҳо ба ҳазорҳо нафар сайёҳ имконият медиҳад, то аз фасли зимистон лаззат баранд ва ба иқтисоди маҳаллӣ саҳм гузоранд. мувофиқи омори муҳаққиқи швейтсариягӣ Лоран Ванат, сайёҳати зимистона дар мавсими соли 2024-2025 зиёда аз 366 миллион нафар бо зидди варзишгаронро дар 68 кишвари ҷаҳон сабт кардааст
ва ин рақамҳо барои соли 2028 ҳам афзоиши назаррасро пешбинӣ мекунанд. ин соҳа дар сатҳи маҳаллӣ ва минтақавӣ солона зиёда аз 100 000 ҷойи кори нав эҷод мекунад, хусусан дар кишварҳои Аврупо, ки дар он ҷо сайёҳати зимистона ба ҳазорҳо ширкати хурду миёна даромад медиҳад. масалан дар Аврупо ин соҳа ба ҳисоби миёна 10-15% саҳми маҷмӯи маҳсулоти дохилиро таъмин мекунад ва дар минтақаҳои кӯҳӣ ин нишондиҳанда метавонад то 50% расад. сайёҳии варзишӣ дар кишварҳои пешрафтаи соҳа на танҳо дар фасли зимистон фаъол аст. бисёре аз маҷмӯъаҳои варзишии зимистона ба тобистона гузаштанд, ки ин ба афзоиши устувори даромад мусоидат мекунад. ин ҳавасмандӣ барои нафароне ки дар соҳаи сайёҳӣ кор мекунанд, имкониятҳои нав эҷод мекунад, аз роҳбаладон то соҳибмулкони меҳмонхонаҳо. агар шумо дар ин соҳа фаъолият доред, тасаввур кунед, ки чӣ гуна як маҷмӯаи зимистонаи шумо метавонад ба як маркази солонаи варзишӣ табдил шавад ва ин на танҳо даромадро зиёд мекунад, балки ба ҳифзи табиат ҳам мусоидат менамояд. зеро бунёди маҷмӯаи лижаронӣ аксар вақт бо буридани ҷангалҳо, вайрон кардани экосистемаи кӯҳӣ, истифодаи зиёди об барои истеҳсоли барфу яхи сунъӣ ва афзоиши партобҳо ҳамроҳ аст. дар маҷмӯъ сайёҳии варзишӣ ҳамчун як саноати инсонӣ ва хизматрасонии пурқувват амал мекунад, ки на танҳо даромади молиявиро афзоиш медиҳад, балки робитаҳои байналмилалиро мустаҳкам месозад. ба рушди ҷомеа, воридшавии асъори хориҷӣ, ташаккули ҷойҳои корӣ, рушди инфраструктура ва паҳн кардани бозори хизматрасониҳо мусоидат мекунад ва барои кишварҳои дорои захираҳои табиӣ ба монанди Тоҷикистон имкониятҳои бузургро пешниҳод месозад. кишварҳои Аврупо, ки дорои захираҳои табиӣ фаровон ва инфраструктури пешрафта ҳастанд, намунаи барҷастаи онанд, ки чӣ гуна сайёҳии варзишии зимистона метавонад ба рушди иқтисодӣ табдил шавад. дар ин бахш мо ба ду кишвари калидӣ Шветсария ва Фаронса назар меандозем, ки дар онҳо сайёҳати зимистона ҳамчун сутуни асосии иқтисодӣ амал мекунад. ин мисолҳо метавонанд барои онҳое ки дар соҳаи сайёҳии Тоҷикистон фаъолият мекунанд илҳомбахш бошад. онҳо нишон медиҳанд, ки ҳатто бо захираҳои маҳдуд, лек бо таҳризии дуруст метавон ба натиҷаҳои воқеӣ бузург расид. шветсария, ки бо кӯҳҳои Алп ва маҷмӯъаҳои варзишии муосири худ машҳур аст, ҳамчун яке аз пешсафони ҷаҳонии сайёҳии варзишии зимистона шинохта мешавад. дар ин кишвар сайёҳати зимистона фаротар аз як мавсим аст. мувофиқи маълумоти Федератсияи сайёҳии Шветсария ва омори расмӣ, дар мавсими соли 2024-2025 Шветсария 18.5 миллион шабонарӯзро сабт кардааст. ин як рекорди нав аст. ин нишондиҳанда на ҳисоби шумораи сайёҳон, балки ҳаҷми умумии шабонарӯзи онҳо аст, ки барои арзёбии даромад, ҳаҷми фаъолияти меҳмонхонаҳо, хостелу мотелҳо, ҳомстейҳо ва таъсир ба иқтисод истифода мешавад. барои мавсими зимистони соли 2025-2026 пешбинӣ мешавад, ки шумораи шабонарӯзҳо бо афзоиши 0.9% ба 18.7 миллион шабонарӯз расад. ин омор на танҳо боздидҳои лижарониро дар бар мегирад, балки хароҷотҳои иловагиро дар меҳмонхонаҳо, тарабхонаҳо, иҷораи таҷҳизот ва хизматрасониҳои дигар низ ҳисоб мекунад.
дар соли 2025 афзоиши сайёҳон аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Осиё ба ин кишвар ба 1.5% расидааст, ки ин ба туфайли маркетинги қавӣ ва инфраструктураи муосир имконпазир гардидааст. намудҳои гуногуни варзиши зимистона дар Швейтсария аз лижаронӣ то сноуборд ва кӯҳкардӣ дар барф ба рушди минтақаҳои деҳот мусоидат менамоянд. ин осоишгоҳҳо ва ширкатҳои маҳаллиро ба кор ҷалб мекунанд ва ба афзоиши даромади аҳолӣ оварда мерасонанд. барои онҳое ки дар соҳаи сайёҳӣ фаъолият доранд, ин мисол илҳомбахш аст. бо таъмини сифати баланд ва гуногунӣ метавон ҷалби сайёҳонро сол то сол зиёд кард ва иқтисодиётро пеш бурд. фаронса, ки дорои бузургтарин бозори лижаронӣ дар Аврупост, ҳамчун пешсафи соҳа шинохта мешавад. дар мавсими зимистони соли 2024-2025 фаронса 54.8 миллион бозиди лижаронро сабт кардааст, ки ин нисбат ба соли гузашта 5.5% афзоишро нишон медиҳад. ин бозидҳо миллиардҳо евро даромади мустақим ва ғайримустақимро ба иқтисоди минтақаҳои кӯҳӣ меоранд. мувофиқи маълумотҳои ширкати пешбари сайёҳии зимистонаи Фаронса, даромади маҷмӯъаҳои варзишӣ дар се моҳаи аввали соли 2025-2026 бо афзоиши 20% ба 95.8 миллион евро расидааст. гарчанде ки мо аксар вақт ба намудҳои сайёҳати баҳорию тобистона диққат медиҳем, сайёҳати мунтазами 4 фасл ин қисми барҷастаи иқтисодиёти ҷаҳонӣ аст. мувофиқи ҳисоботҳои Созмони Умумии Ҷаҳонии Сайёҳӣ, даромади умумии сайёҳии байналмилалӣ дар соли 2025 ба 1.9 триллион доллари амрикоӣ расидааст, ки нисбат ба соли 2024 5% зиёдтар аст ва ба ҳисоби ҳамлу нақл ин рақам ба 2.2 триллион доллар мерасад. ин нишон медиҳад, ки на танҳо варзиш, балки сайёҳати фарогир ҳам мисли як муҳаррики бузург барои рушди иқтисодии кишвар аст. дар соли 2025 шумораи сайёҳони байналмилалӣ ба 1 миллиарду 523 миллион нафар расидааст, ки ин 4% афзоишро нисбат ба соли 2024 нишон медиҳад. ин афзоиш ба туфайли барқароршавии пас аз пандемия, содагардонии раводидҳо ва афзоиши хатсайри фурудгоҳҳо имконпазир гардидааст. соҳаи сайёҳӣ 10% маҷмӯи маҳсулоти дохилии ҷаҳониро ташкил медиҳад ва солона зиёда аз 330 миллион ҷойи корӣ эҷод менамояд. барои соли 2026 Созмони Умумии Ҷаҳонии Сайёҳӣ афзоиши 3-4%-ро пешбинӣ мекунад, ки ин имкониятҳои нав барои соҳа ба вуҷуд меорад. тоҷикистон, ки миёни қуллаҳои пур аз барф ва манзараҳои зебои кӯҳӣ ҷойгир аст, зарфиятҳои бузурги сайёҳӣ дорад. мувофиқи омори расмӣ дар соли 2025 саҳми сайёҳӣ ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 3.5%-ро ташкил додааст. дар соли 2019 ин соҳа 256.7 миллион доллар даромад оварда буд. дар соли гузашта бошад, ин чанд дарсад боло рафт. ин оморҳо нишон медиҳанд, ки тоҷикистон дар марҳалаи ибтидоии рушд аст, аммо зарфиятҳои он бузург мебошанд, хусусан бо кӯҳҳои Помир ва Пиряхҳо. барои соли 2026 бо идомаи афзоиш метавон пешбинӣ кард, ки шумораи сайёҳон ба 2 миллион нафар расад, агар инфраструктура боз ҳам беҳтар шавад. тоҷикистон дорои кӯҳҳои баланд, пиряхҳо ва захираҳои табиӣ аст, ки метавонанд барои сайёҳони зимистона ва варзишӣ ҷолиб бошанд. қадами аввал шакл додани маҳсулоти мушаххас ба монанди маҷмӯъаҳои лижаронӣ дар Сафеддара ё хатсайрҳои кӯҳнавардӣ дар кӯҳҳои Фон.
қадами дуввум таъмини стандартҳои хизматрасонӣ, сертификатсияи роҳбаладон ва бехатарӣ. қадами сеюм маркетинг дар бозорҳои калидӣ ба монанди Русия, Эрон ва Осиёи Миёна. бо ин қадамҳо Тоҷикистон метавонад ба мисли Шветсария ва Фаронса рушд кунад ва барои коргарони соҳа ин ҳавасмандӣ аст. ҳар қадам метавонад ба даромади зиёд оварда расонад. агар Тоҷикистон боз ҳам маҷмӯъаҳои зимистона ташкил диҳад, имконотҳо зиёданд. даромади мустақим аз меҳмонхонаҳо, афзоиши ширкатҳои хурд, ҷалби сармоя ва эҷоди ҷойҳои корӣ. ин на орзу, балки амал аст. агар сиёсат, инфраструктура ва ҳамкорӣ якҷоя шавад, барои ҳар як нафар корманди соҳа ин метавонад ҳадафи дастрас бошад. бо талоши зиёд метавон ба рушди устувори соҳа расид.